ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. аз ҳузури шумо дар канали мо хеле шуд ҳастам ки ҳар лаҳза видеоҳои моро тамошо мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи янами кавралино мешавад. метракиё озима шумода нишон метиҳам чанд смияй ҳамаи ёра ма ай корвон ба навор гирифтагиям. аз якум дарвозаи корвон тарафи оптовӣ якум магазин. ина марҳамат, касое ки мехоҳанд омада мустақилона тамошо кунанд, нарху наво кунанд ва баъдан харидорӣ намоянд. инчунин дар зери янамин экрани телефонҳо мебинед шумо вая рақамҳои телефони фурӯшандара. шумо занг занед, нарху наво кунед ва баъдан харидорӣ намоед. агар ба шумо мисол қолин ё ин ки ами кавралино дар кор бошад, ана марҳамат тамошо кунед. ҳамин намудош мисол анамин метракиё и бариш 3 метра дора, 2 метра дора. ина 3 метроша 200 сомонӣ мегиред шумо. 220 сомон, 200 сом, 180ам доран, 250 сомонаям доран. хулоса ҳар хелай ами нархошон. баъд анаи дубасе янаи савзак анами паласа дубасеш тайёр 170 сомон тайёруш. иҷада бона бинед ина намудо ино барошон 2.5 нархҳои иноям ҳар хелаян. 180 сомон, 160 сомон, 140 сомон. и вобаста ба инами сифаташу, вобаста ба бариш ҳамино ҳар хелаян нархошон. набинед и бисёрам паласи хушрӯ ғавсай, нағзай, чанд намуд гул дора. бинед сирхшастай, чанд намуд ранг дора ниқтараш. ҳозир ма иҷарам нишон метим шумода. ана иҷа дӯстони азиз инаи барои корхонаҳо бисёр вақт мегиранд. аднатониё анаи 3 метраш 95 сомона дора, 120 сомона дора. ё барошон 3 метрияй. ҳамин нархи кавралино нархҳое ки ма гуфтестам, нархи 1 метрша дар назар дорум. 1 метраш мисол бараш на 3 метра дора, бараш 2 метра дора. яъни 145 200 яъни 3 метро 200 сомон 1 метрш. иҷада бо 70 сомона доранд. паласое ки ҳаст ки 70 сомонай нархи 1 метрш. на марҳамат. и тарафта қолинояй тамошобинони азиз. қолино ҳар хелаян. мисол шумо 5 ба 3ра ай 1000 сар мешава нархиш, аз 1000 сомон нархи ами 1 5 ба 3. тамошо кунед дӯстони азиз, чӣ хел қолинои ҳар хела омадагиай. касое ки мисол чӣ нархе шумода дар корай, чӣ размере ки шумода дар корай, аз ами қолино шумо занг занед, аз худи савдогар пурратар бо маълумота гиред. иҷада бинед ана ин намуд ва ё ино квадрат кати мефурӯшанд. ина ин намуд қолинои инам хеле ва ёра қиматиёра. 1 квадратураш ино ҳастай $15, $20, $18. 1 квадратчам хеле ҳисоб мекунанд. яъне ки 100 сомон 150 200 сомонам хе мешава 1 квадраташ. марҳамат, шумо да чанд ба чанде ки дар кор боша меоед ҳисоб мекунанд ва баъдан нархша ба шумо мефаҳмонанд. ана бинед $15 $15-20. қолинои қайроқумам астай, қолинои туркиям астай. ҳар ранге ки мехоҳед ба хости дилтон иҷада пайдо кардан метавонед. интихоб дар иҷа хеле зиёда. интихоби ами қолино гулошона бинед. яъне тараф ино дарошка буринанд. метраки
ёям ами хелай инош $10, $12, $8 ваиш метри квадратиш. نه تماشا کنید. پاتوشو نبینید چقدر سختی خوش رو وای. یعنی این طرفتم هست گلوی هر خیله یوش وای قلینه مایده ترن یوش هم خیلی حساب میکنن دوستانی عزیز. $8 $10 $12 هم حساب میکنن یک کвадратча. خیلی که گفتم میآید با از نزدیک خودتون ارزان میکنید نرخ نو میکنید و بعدا خریداری مینموید. انا این نمودش است با 160 سومون یک متر کвадратیش. نه یک کвадраتی نیست دوستان عزیز بخشش ای برش 2 متره یا مترش 160 سومون дарушка. иҷода бо инчунин дигар намудош ҳастанд. марҳамат тамошо кунед. ана ин намуд қолино $8 будай метри квадратиш. марҳамат. агар ба шумо лозим бошад дӯстони азиз бо суратошам равон мекунам. вақте ки ба нами рақаму занг занед пурсед ва бо пурратар ба шумо мефаҳмонам ки чанд қадараш чанд сум мешава. мисол квадратураша ҳисоб мекунан. анамин вобаста ба ҳамун хонае ки шумо барош қолин харидорӣ карданиед. ана бинед 150 сомона ҳастай дарушкои хушрӯ 1 метрш бараш ягай. хулоса дӯстони азиз ин буд видео дар бораи кавралину дар бораи камакак дар бораи қолино. мо имрӯз худмон гуфтем барои ами балкон якта қолинча гирем. ина мисол ҳозир мо вай гирифтем як қолинчаи арзон гирифтем. мисол якум сортш неву намхе и ваяй баруш дынимай дарузиш 3 метрай ҳами намуд қолинчара сифати намедонам дуюм сорт ё сеюм сортш анами дыним ба 3 дӯстони азиз 730 сомон ғалтид ба мо. ина марҳамат тамошо кунед. ёра агар ки ами дыним ба 3 ки навзи мо 730 сомонда харидем ин намуд сифатша. агар сифати якум сортча мисол харидӣ шумо метавонед ки ина дар 2000 сомон ба фикрм қариб 2000 сомон мешава. агар сифати якумша сифати аълоша агар харидорӣ кардед. хулоса имрӯза видеои мо ба поён мерасад дӯстони азиз. умедвор ҳастам камакакам боша писандтон гашт. хайр то